که کودکان مکتب بخونن در اینجا کودکای من به سواد چی در رفته است. من میخوام نخوندم مکای نمی عذاب کشیده است. من وابشه مکتب خواندگی نیستم. من خودم صغیره دختر کوان شدگیم. نمیخوام کودکانم رنگ خودم تجربه بگذرونن. Амада салом алейкум бардор, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯз барномаи хайрияи аниқтараш ки отчёт дар бораи барномаи хайрия чӣ гуна ки шумо медонен. Мо як чанд рӯз пеш як зана видео кардаги будем хайрия. شما میتونید که در شرکت شفافرما با پروموکد اسم شریپوف به پول رفته هیجامه مساج و فیتاباچکا کنین. میرای پشتاکو تامیمولا پوهو تامیمولا و همچون دوران داروهای گیاهی مرحمت. برادرایی که از پیشاب و از پروستاتیت اذیت میکشن بهترین راه حل این از فیرمای عربی اسمیاد پروستاتیت است که میتونید شما رای پیشاب را و همچنین وسپلین پیشابدان را برطرف کنید. و برادرایی که میخواهند پروستاتیت از فیرمای عربی اسمیاد را از شرکت شفافرما заказ кунанд занг бизанен бузалайт бояд отчёт дар бораи ҳамон кунем. мо барномаро сабт кардастем рӯзи 19 ба хотири чӣ ки рӯзи 19 ма бояд рӯзои ҷумъа кунам ба хотири банд биданам. давоми гапу кора дар ин видео худтон ҳамаша мебинен, ҳамаша мефаҳмен. мо алоқа мекунем қатъи хиди ҳамин зан. бисёр моментҳое ҳастанд ки бояд қатъи хиди шумо гап занем, чунки бисёр одамо занг мезананд барои пешниҳоди хонадорию дигараш ҳамаша дар умум дар ин ҷа гап мезанем. хуб, лайк монданро фаромӯш накунед барои дастгирии чунин барномаҳо ва давом метиҳем барномаро. салому алайкум, мешнавен? салому алайкум. хуш, ҳоло мо салому алайкум кардем. як бор дига бо дар экран шумо қатъи ана чира ма гуфтам ки ҳозир пеш аз занг тамошобино дар вақти салому алайкум карданда, яъне ки мо дар шумо ҳоло отчёте ки чӣ қадар сум то ҳамин замона ҷамъшидагӣ буд дар ҳамин якум видео гап мезанем ва дар бораи як-ду моменте ки бисёр чӣ гунае ки шумо медонед мо картаи менеҷера мондем барои сум дар шумо ҷамъ шудан. шумо карта надоштен ва дар ӯ одам бисёр занг мезананд, одамое ки мо мехоҳем ки бош хонадорӣ кунем, яъне ки шумо қатъи ва дигар ҳамин хел гапҳо ҳамин масъалаҳо дар гап мезанем то ки шумо худтон ҷавоб диҳен ва дӯстон шумо ҷавобҳоро аз ин одам мегирен. лекин ман пешакӣ бугум ҳамада ҳар як одаме ки ниёзманд умуман занг мезана, якумаш ки шумо именно ниёзмандо шумо бинед барнома чӣ гуна гузашта мешавад, шахси ниёзманд даъват карда мешавад, мо бош суҳбат мекунем, ҳаминро бисёри бад ма мефаҳмонам. дуюм, одамое ки ниёзманд муроҷиат мекунанд зан бошанд, агар именно тамошобино шумо аз ман напурсен ки номрои ҳамуро ба те ман номер наметавонам бародаро, иҷа сайти знакомства нест. хай ака ҳо ма лангулира ё ки момаҷона шавҳар додан ё мақсад барои ӯо несиягон кас мара ба як айфони як лексус бигира то ба шавҳаршон битем, не ки дига одамои ниёзманда неохӣ. илтимос бародарон ҳамин хел дархосто аз ман напурсен. вақте ки агар ниёзмандиги боша ки номрои худаш картаи худаш мондагӣ боша аз худаш пурсен. мисол мегирем агар ҳамин зан қатъи ягон таи шумо бе ма алоқа куна гапу кортон туғурӣ бигира, хуш ин кори шумо, лекин ман ҳамин байнда ман пайваст намекунам. барои чӣ хотир? мумкин ае ки фақат як маньяк бошӣ, мумкин ае ки фақат як кор кунӣ, мумкин ае ҳеҷ ин одами хубам бошӣ, 10 сол пас як проблема мекунӣ меган Сим Шарипов шиносшон кардагӣ. ман намекунам ин хел корро бародаро. мақсади ман, ҳадафи ман чӣ ай? ниёзманда видео кардум, арзша муроҷиатша мекуна, чай қадар суме ки ҷамъ шид меспоремша, картаи худаш боша, худаш медона. ман даже вақте картаҳои худшона ки бисёр картаҳои худшона ҷа ҳолати ин хел шид ки мисол имкон набуд бароям хотир ман картаи менеҷера мондагим. дигарода ман ҳатто намедонам ки чанд сумшон ҷамъ шидагия, ман ҳатто намепурсам. тамом ин хеле чизо аз ман напурсен. хуш, дар бораи суми ҷамъшидагӣ гап мезанем, баъдан дар бораи ана ҳамин хел дархосто шумо ба забони худтон бигӯен то ки бифаҳманд одамо. суми ҷамъшидагӣ аз рӯзи якуми видео чӣ гунае ки бародаро ман картаро дар рӯи экран шумода нишон метиҳам 28 785 09 копеек сомонӣ қатъи ҷамъшидагиай аз ҳамин 28 700 чанд карочи 500 сумаш аз ҳамин менеҷерай 500 чанд сум бо копейко қатъи барои чӣ хеле ки шумо медонед ман менеҷери оид ба реклама мондагим, дар инҷа сумои реклама мегзара исуса хай копейкоша гуфт намегирам, ман 500 суми худаш ҳисоб шидагиа дар друм 500 сумай худмай баъди вай хай як ду реклама фурӯхтаи буданд
комиссия вайша ҳам хел мемонам ша ҳам 500 сум пешнима мегирам тамом. Ки Старк, салом алейкум. Ай 28785 500 сум минус кунӣ аниқ 28385 мемона. барое ки майра даача дам хел нишон дагим я бор дига ҳисоб кӯ. Короче иҷа хато ҳисоб кардагӣ итоги баъди 500 сум мондагӣ та 100 сум зиёд нависондагиша хай мо да видео всё равно ҳамин хел гуфтагием ҳамин хел 100 сум зиёд метием ҳеҷ кор намекунем хайре у тарафша ба ма тоғри мекунам ай следующий реклама бигӣ брат. To'g'ri aka, u shab bo'lsa ismliga akasi перевод qiladi. Voy bu mumkin bukna. айхи ча мегирад боқӣ мондааш чанд мешавад 28385 аз ҳами зан мешавад. То моменти ман намедонам ки видеои мо кай мебурояд имрӯз 19 ноябр. Ман 19 ноябр сабт кардаистам. Мумкин аст ки ҳамин рӯз бурояд, мумкин аст ки 20 да бурояд. И аз вақти банд будани мо вобастагӣ дорад. Хоб, барои чӣ хотир мо видеоро ҳоло кардем? Чунки ин зан дархост кард ки бояд Тоҷикистон равад. Акун боқӣ мондаи гапша чӣ гуна сума ин мегира? Медонем ҳа карта надора бо. Бояд ин сума перевод кунӣ. Ҳамаша дар ин бора гап мезанем. Биёин якум да масъалаи сум не да масъалаи ҳамин дархосташон суҳбат мекунем. Хуш, баъдан да масъалаи суму рафтану дигар коротон. Хуш, сухан ба шумо. Айшум ҷудо шидам ба 4 та духтар. Ман духтарма да амаким додагим. 3 та дигаш боша кади хидмат. Идеюм шумо ҳам хабар кунед намозхоне буд, қуръонхоне ки ҳамиш буд. Мара ҳамин издивоҷ кард овардан ин мулки ғарибӣ. Партофт ман иқа азоб кашидам, иқа диққат кашидам. Мара басай, мара шу дига дар кор нест. Ман ҳамиқа хоҳиш дорам ай мардам ки мара я дастгирӣ кунанд ки ман як соҳиби як хона бошам. Мара дига тамом. Дальше зиндагӣ худам бо худам пеш мебарам. Гуфтам ман дига шу дар кор нест. Ман айшу бисёри бад шикаст хӯрдам басай як дига. хоб нашуд шавҳар кардан инахе гап анака дигар дархости дигар моментҳои кишидагӣ буд ишам ман ҳақ надорам пайваст карданда чунки ман намедонам чӣ гап мешава ҳастан одамои баромадагиан ки мега ки мо хона дорем хона ҳаст дар Тоҷикистон одамо худшон дар Россия мега раван ҳамуҷа зиндагӣ кунанд ягон пул мул натиян мақсад просто аз барои Аллоҳ но мақсади гап ки ман намедонам ки пушти ин кор чӣ гапай ё ки дар асоси чӣ гапа меган мақсад аз сидқи дила айтаи дила ё ки ягон гапу кори чия майра намедонам барои ҳам хотир ман наметонам чунин одамо хати ман шуморо пайваст кунам шумо худтон дар ин бора чӣ мегӯед ман намедонам ака ҳозир ман ҳеҷ каран гуфтива ки шинохта намеша ман футесам шуморо ки ҳамеш ки иқа одами хуб буд мара хес ихикат ман якҷо медонам ӯ одам чӣ хеле ман бирам бишинам дар оҷа ки як моҳ пас бига бихе ё 2 моҳ пасаш бига ё ки як моҳ пас биёя бига ки хай биё ака ту дар хонаи ман штагӣ биё занушӯӣ кунем барои аввай ман дар кор нест дига ихе як варианти дига хаде чӣ хеле агар ки мисол ҳамин хеле ягон одаме боша ки пешниҳод кунад мисол барои хона худаш доштан ҳамин хелчида розӣ бишава ки мо видеош кунем хонаша мақсад худша дар ҳамин видео худша муаррифӣ кунад нишон бития ки мақсад ина ма фалон беҳмадон случиво мақсад дига аз рӯи чӣ аз рӯи бехатарӣ аз рӯи боварии шумо мисол одаме ки агар бироя нишон бития худша мисол бига ина ма фалон одам ман хеле мехоҳам кори хайр кунам ҳамизана ма роҳ метиҳам дар хонае ки озодаи свобод найна рафта зиндагӣ кунанд кору боршуна дидан бигиранд баъдан далниши бо кору боршуна пеш баранд ман хиёл мекунам ки агар чунин вариант шава мумкин аст бишава ҳамеша ҳам бехатари кӯдакои ман барои ки духтара нака бале ин зан духтар дора бар як бор дига хотир расон ки чанд фарзанд доштен чанд духтара ман 3 та духтар дорам як та бача аки ихе бигирем ман 4 та духтар дорам як таша да амаким додагим ба фарзандӣ да ҳамомай 3 та духтар кади хидмат ая бачаи дига чо ин бародаро шахсоне ки дар ҳамон видеои пешина будак пурсидан барои мақсад ҷавобҳо инам хел мекунем мисол чӣ гунае ки мо отчитываться мекунем чӣ гунае ки мо отчёт метиҳем мисол барои суми ишидагии ин одам дар шумо мебинед ҳамаша ҳамин гунаам хонае ки агар ки шумо доданӣ бошед инша дарӣ
барои бехатарии худаш, чунки зан алакай зарба хурдагай метарса бисёр. Агар розӣ бошед шумо ки рафта вақти хонаро шумо супориданда мо шумо қати суҳбат кунем, открита шумо қати суҳбат кунем, шиносоӣ кунем ва хонара ин зан рафта хичам бибина, хичам навор куна, аз дохили хона хичам гап зана ҳамаша. Мақсад кушоду равшан бе пушти парда, ҳами кори бе пушти парда баъдан мушкилӣ мекуна. ҳамаш рӯи парда, пушти парда не. Агар ҳам хе вариантҳо боша, ман фикр мекунам хубай. Лекин бо вуҷуди ҳамаи решениро бояд ки худи ин зан бирора. Ман аз тани ҷавоб намегӯм. хоб, барои сум айни замон чӣ гунае ки гуфтем 28385 сомонӣ дар ҳамон як видеои мо ҷамъовариш дегай дар як картае ки мо мондагӣ будем. медонед шумо мо як карта мондагӣ будем. ду картани Сбербанк Душанбестини танҳо Душанбести буд ва ҳамин қадар ҷамъ шудагай дар як видеомон. шумо сума чӣ кор мекунед, чӣ гуна мегиред ва барои чӣ хотир гуфтед ки бояд Тоҷикистон равед? برای که جای همسایه‌مون بوده و شب ساعت 12 در خونه‌شان درآمدن ملیسا و هم ترنگی ما برای سه کودک داشته. اول زنگ زده گفت که ملیسا بخی برای تاجیکستان برای که دکمه نداره که خونه به خونه گشته استین. اگر یا بقى پانتر میبرن مقصد محکم میکنن کودکات اینترنت میبرن بخی یا بالا که برای تاجیکستان. گفتم طریقه با ترسیدم که برای هوای نویساندم که من برم تاجیکستان. که کودکان مکتب بخونند اینجا کودکای من به سواد چی در رفته است. من میخوام نخوندم مکای نمی عذاب کشیده است. من واپس مکتب خواندگی نیستم. من صغیره دختر کلان شدگیم. نمیخوام کودکام رنگ خودم تجربه بگذارونم. خوش چی فکر دارین یعنی که بسوم جمع شدگی خواهشتون است روید تاجیکستان؟ میرم. خوش چگونه که میدونید شما برادرها ما وقتی که من گفتم میروین یگان کارتا تیم بگذارم گفت کارتا نداریم. من گفتم تاکید اگه روین از اونجا از دستش سوما نلیچ میگیرین. گفت که من سومی ندارم بلیت بگیرم. انا که تصور کنیم من گفتم خیلی سوما روی کنیم برای بلیت گرفتن با کارتا ندارن. یعنی که این مسئله را چی گفتین؟ خما بلیت بگیریم شما دا؟ گفتم بلیت بگیریم نکم بخوبتره. ما اینجا هیچ ندارم کارتا پرتا ندارم. من اینجا بیام با کارتا. خیلی برادرها شرکت پرواز اویا را میگیم بلیت میگیره سوما خمون میگذارونیم شه پرواز اویا صغیره بروز کنید در اینجا 20 پلات رکلام شدیم. خب برادرها نمره پرواز اویا را میمونم یسیش تو این توفای طرفی ما وای میکنیم میگذارونیم سوم بلیت شه در شرکت پرواز اویا بلیت شه میگیره. یعنی که انیقترش ما شما را پیوست میکنم خطیش برای چی؟ برای روز و ساعت است طرف مقصد بلیت در شما روی میکنه شما گپ میزنین سوم بلیت ما ای منیجر میگم ای روی میکنه از همین سومی جمع شدگیتون. خب اینم خیلی گپ کار برادرها و در عموم یه لیستا با رقمای کارتایی که همین سوم گذشتگی به تو همین وقته ما توی زمان مقصد پاوزه ای زمان او طرف شه با موندگیم در همین ویدیو هم با اگر که خواستین درخواست داشته باشین اگر مرحمت میتونین کمکش کنین برای که این آدم درخواستی خونه داشت برای خونه گرفتن. نو چی گناه کشیدگی ای ایش هم شکرانه چون که در یک ویدیو شیدگی ای هم شکری الله 28,000 و چند سومون ای در یک ویدیو شیدگی ای ما یک ویدیو کردگیم در این باره. هزاران رحمت به همه مهاجرایی که دستگیری کردن من همه. بله. خب خوش من یگان چیز دیگه علاوه گفتنی ندارم همه چیزای مهم گفتیم. اگر یگان چیز علاوه گفتنی باشین یگان چیز باشه در شما گوی نباشه اگر جنبستش میکنیم ما یا امروز یا اینکه 20 چیسلا ویدیو را میبرم. ما گفتنیم که هزار رحمت به همه مهاجرا خدا جان همه مهاجرا را سلامت به پیش و چهارشنبه بر بگردن. هزار رحمت اگر که مرا دستگیری کرده با قدر الله خدا باشن برای او آدمایی که مقصد یگان گپی خطا نویساندم بعضی کامنتاری رو خوندم با او هم رحمت برای که من هیچ کده بدی ندارم. بله بهترین سخن گفتین. هیچ کده بدی ندارم. بهترین سخن گفتین که و یادم رحمت بله چون آدما هستن چون آدما که به این خیلی آدم نمیشه. های بوده که
به خودم نمیشه. خب پناهتون بالا، همه شما را پروازه و خطی پیوست میکنم. دگوری سکن نشوتی رفتانتون. خب پناهتون بالا. سلام علیکم تنجی زوری برو. حوزی ما کامیرام گریون از صحبت ثبتی برنامه رفتیسته. حوزی تلگرامی یک نیوزمند می پرتم تد نیوزمندی که ما ویدیوش کرده بودم برای خونه جمع کردن، برای سومی خونه جمع کردن یاد داری؟ انا همورا в общем بلیتش میگیری. ما در ویدیو ما گپ زدم حوزی کایم کامیرای ما گریون ما در ویدیو گپ زدم که نمره پرواز اویرا پیوست میکنم قطیش مقصد گپ میزنین. وقتی رفتنتون کی میرین شما قطی وای دگوری سکنین بلیت ملیتون وای میگیره. لیکن سومی بلیتا ما میگذارم. برای چی خاطر ما میگذارم؟ اگر تی برنامه خیری دیده باشی ندیده باشی حوصله کش روی میکنم. یک کارت نداشتن نمره کارتای منیجری پر رکلام موندگی سومشون در اینجا جمع شدگی. в общем سومی بلیتچا استارک دات روی میکنه. خید کردی؟ в общем فقط پیوست میکنم تا قطعش صحبت که اویدی کی رفتن و کی چی کردن دیگه شه. в общем ولی با ویدیو رو تماشا میکنی و میبینی. Так, хуш бародаро, ҳамаи масъала шумо договориса кардем, ин тараф шамаш ҳалай. Дар видео лайк мондана фаромӯш накунен. Хуш дӯсто, дар инҷа мехостум як порчаи видеои дигар аз антидаҷоло монум. Яъне ки ман гап зада будам дар бораи он хотире ки барои чӣ хотир овозошона тағйир дода мемонем ва ҳамчунин дар бораи веб канал гап зада будам, лекин дар ҳамун видео фаромӯш кардагим ба ҷое ки ссилкаи веб канала монам, ссилкаи основной телеграм мондагим. Бисёр бародаро навистанд ки ссылка кор намекуна. Баъдан ма фаҳмидам ки дига ссылкара мондагим. в общем ҳамаи фрагменти видеоро як бор дига мемонам бо ссылкаи дуруст таги видеода. ҳамада хайр бародаро, видеои нав интизор бошен. антидаҷол сериёи навш давом дорад. ва моменти дигараш баъзе бародаро менависонанд ки бародар овозои худшонамон барои чӣ овозшона тағйир метӣ. дӯсто ин сабаб дорад. овозшон тағйир дода шудагия ба хотири оне ки жалоб назананд. чӣ гуна ки шумо мебинед ма дар инҷа таҳлил кардагим танҳо дуруғошона ва нисастиковкаошона. лекин агар ки мо бихоҳем ира 100% таҳлил кунем дар инҷа таҳлил карда мешава ҳам аз ҷиҳати нисастиковкаҳои гуфтагишон, ҳам аз ҷиҳати тарзи интонатсияи овоз дуруға нишон метиҳад ки дар инҷа овози оригинали дар кораи шумо дашнавидан. лекин мо ин кора карда наметавонем ба хотири оне ки жалоб мезананд. видеоро бояд ман нишон битиҳам чӣ гуна реаксия дар гапҳо дар гуфтаҳо дар гапҳои духтар чӣ гуна реаксияҳои нишон метиҳанд. лангулиро бибинед чӣ гуна реаксия мешавад, дигароша бибинед чӣ гуна ҳаракатҳо мекунанд. лекин мо ин кора карда наметавонем дар инҷа ба хотире ки жалоб мезананд. ман ин кора метавонам дар закрити телеграм каналам кунам. дар закрити телеграм канал бародаро мавзӯъҳое ки айни замон ман гап зада истам дар бораи оне ҳастае ки дурӯғ чӣ гуна кор мекунад, чӣ хел одами зиндара ба мисли зомби мегардонанд, барои чӣ хотир телевизор тамошо кардан зарар дорад. приёмҳое ки дар ин видео шумо ёд мегирен ба хотири оне нестае ки шумо ҳамин хел бадхоҳ бошен, ба хотири ҳифз кардани шумое ки ҳамин гуна приёмҳоро нисбати шумо истифода набаранд. чӣ хел одама маҷбур месозанд ки аз ҳақ рӯ бигардонад бо вуҷуди оне ки медонад кадом тараф ҳақай, дар киҷо ҳақай, дар киҷо ботил, лекин тарафи ботил меравад. сафед ҳар ҷо сафеде? бале. агар ки ҷиддӣ бошем ҳар ҷо сафеде. шумо бовар дорен мақсад чашмош касалия чикор кардан, гипнозиш кардан, ҷодугариш кардан, чикорш кардан? ором ҳамаша мефаҳмонам. яъне ки чӣ гуна дар сари одамо ҳамихе таъсир мерасонанд ки мо рӯз дидестем шумо бо вуҷуди ҳама ҳамин коро ёфт мешавад ки одаме ки бо лангулира дастгирӣ мекунад. ина ҳамин хел одаморо чикор кардагиянд. ана ҳамин мавзӯъда ма гап мезанам дар телеграм канал. ссилкаи закри телеграм канал дар якум комментария закрепи чидагиай ва дар оянда ман ният дорам ки ана ҳамин видеора чӣ гунае ки ман гуфтам барои дурӯғ инора фаҳмидан на танҳо нисастиковкаҳои гуфтаҳошона балки бо интонатсияи овоз чӣ гуна мимикаву ҳаракату яъне ки дар рӯи одам дида мешавад дурӯғ гуфтан. ин корро мо дар инҷа карда наметавонем дар ютуб ба хотири оне ки жалоб мезананд. иноро ман дар ана ҳамун закри телеграм канал мекунам бародаро. покиза таҳлили 100% аз ҷиҳати нисастиковкаҳои гапҳошон, мимикаҳои рӯ яъне ки ҳаракатҳои рӯ, реаксияҳошон дар гуфтаҳои худшон ва дар ҷавоби дигар ҳамсӯҳбатошон ва интонатсияи худи овоз яъне ки дар уҷа дар закрити канал мо овозшонро тағйир наметем, видеоҳошон чӣ хеле ҳастае ҳамхел мемонем. таҳлили 500% ки ин ба шумо чӣ хубӣ меёрад. шумо худтон мисол мегирем ин ҳамин қадар вақт видеои ҳамуро агар ки бибароя тамошо мекунӣ дар лаҳзаҳои аввал хандат мегирад, лекин оҳиста агар тамошо кунӣ одами тайёр набошӣ, ҳамин приёмҳоро надонӣ, бовар мекунишон. ман гунаҳгор намекунам одамоеро ки ба ино бовар мекунанд, чунки ҳамин хел ҳаст. мешава одама
ами хеле кини ки аз ҳақ рӯ бигардона немиёра бовар кунад. аз ин канал шумо ами хеле одаме мешин ки шуморо дигар дурӯғ гуфта наметавонад ягон кас. Преждопреждён значит вооружён. Ссылкаи закрити телеграм канал дар якум комментарияи ҳамин видео закрепить шуда.